Меҳробод.ком тақдим мекунад. салому дуруди худро мерасонем ба ҳама подписчикони канали Меҳробод.ком. ин лаҳза як навигари, як хабара мехостам ба шумо бирасонам. ин ҳам хабара, ҳам таклифа. рӯзи 27 нави моҳ октябр соати 8:00 дар мотогонкаи деҳаи Меҳробод мотогонка мешавад, мотоциклронӣ мешавад. ҳама каса биёен тамошо кунен ва бинен корубори моро. мотоциклроно ай тамоми ҷумҳурӣ мебиёянд, бо ай ҷумҳурии Ӯзбекистон мебиёянд. мақсад рақобат миёни ҳам мекунанд. биёен ҳама каса тамошо кунен. чӣ гуфтаниям кормандони канали мо, яъне бародарои мо канали медиа мо рӯй кардем ай машқи мотоциклроно камтар сиёнка кардан, навор кардан, мо да рӯй кардан. мо ҳози манзури шумо мегардонем. канал шад описание видео мемонем, бадроин дастгиришон кунен. рӯзи 27 октябр ҳаматона интизорам дар деҳаи Меҳробод мотогонка. биёен тамошо кунен. ва онҷа бо сиёнка мерем, мо бо касе ки ҳастем сиёнка мекунем, гап мезанем. мақсад хитона дар канали Меҳробод.ком муаррифӣ мекунем. тамошо кунен видеора. машқҳои мотоциклроноро ку маъқул мешавад ё намешавад. ба канали медиа подписатсия кунен, канали модам подписатсия кунен. рафтем. Меҳробод.ком тақдим мекунад. салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. барои дастгирии мо лутфан ба канали мо обуна шавед ва лайкро фаромӯш накунед.